Дӯстони азиз, қарор дорем дар агромагазини Деҳқон як дар повороти гардиши Гулбута Корвон. Ва ман бисёриҳо гуфтанд, ки аз берун нишоти магазина ёбем. Ҳозир аз берун нишон метиҳам ва якчанд намудҳои доруро ман ба шумо нишон метиҳам. Ана ин раҳе, ки ман нишон метиҳам, ин аз тарафи шоссеи микрорайон омада истодааст. Автостанция мегӯянд ку, автостанция. Ҳамин роҳ меравад, ҳамин хел гардиш мешавад тарафи Корвон, Корвон, баъд Қурғонтепа. Ин бошад, рост Гулбута рафта истодааст. Дидедам, аз дасти рост ҳамин мағозаҳо, якчанд мағоза аст: Мероҷ, Агродеҳқон, боз мағози тухмиҳо. Мо мерем Агродеҳқон як. Мана мо дар мағозаи Агродеҳқон як қарор дорем. Аз берун нишон додам, чӣ хел омадан дар кор. Ва шумо пешниҳод мекунем доруи Политрин. Политрин ин барои тортанаки пахта асосан мебошад. Тортанаки пахта, тортанакҳои, ҳама тортанакҳо, тарбузу харбуз пухтагӣ бошад, намезанед, аллакай пеш аз пухтан мезанед иро. Ин Политрин бисёр доруи бақувват аст. Ин Политрин 95 будааст. Муқобили ба русӣ нависондагӣ аст: шакарак, тля, паутинный клещ, канаи паутина, тортанак, тля, белокрылка, шапраки сафед, трипс ва дигар ҳашаротҳо. Мана дар мағозаи Агродеҳқон як дар кор будагии одамода ба рақами 93 4 0 550 занг занед. Хуршед мебардорад, ба шумо маслиҳатҳо медиҳад. Политрин ба муқобили тортанакҳо, ҳама намуди тортанакҳо. Ва боз якта дори нав омадааст, новинка. Инам беҳтарин дору аст, Абамек. Абамек ми номаш Абамек будааст. Ин моли Эрон аст, ин моли Эрон аст. Ҳамдиёрони азиз, Эрон бениҳоят молҳои хушсифат истеҳсол мекунад. Мана кирми помидор будааст, ба муқобили, мана дар тани помидорро кирм нашавад, бинед, помидорҳо кирм накунад гуфта. Ва ба муқобили, мана инҷа як барг аст, бинед, ки барг харита задагӣ, дарунаш кирм гаштааст. Ҳамин кирмҳои даруни харита мезанад ку, баргҳои помидор, баргҳои дигар чизо харита борӣ мешавад. Инчунин тортанаки лимон, бале, дар лимонхонаҳо бисёр бисёр хидмати калон мекунад. Ношпотӣ. Ношпотӣ, нок ва дигар. Тортанакҳо. Боз гардонед, барои чи аст? Барзи тортанаки ношпотӣ, себ, помидор, пахта. Ҳозир чигит сар мешавад тортанак. Асос ҳамун баргое, ки харита мекунад, ҳар дору намегирад, фақат ҳамин Абамектин мегирад. Абамек мегирад. Бале. Ҳамдиёрони азиз, мана ба шумо доруи нави, ин новинка, ин нав аст. Бале, нав. Доруи навро пешниҳод кардем. Ба телефони рақами 93 4 0 550 муроҷиат кунед. Хуршед ба шумо ҳам мутахассиси хуб аст, ҳам маслиҳатҳо медиҳад, ҳам инро ба фурӯш мебарорад, доставка мекунед, мекунанд. Хулоси гап, ба телефони 93 4 0 550 муроҷиат кунед. Ҳамдиёрони азиз, дар ин мағоза бисёр аст дорувориҳо. Ба ҳамин телефони 93 4 0 550 агар муроҷиат карда пурсед, ба шумо тавсияҳо медиҳад, кадом доруворо доред. Ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи Худо бошад. Худо нигаҳбони шумо бошад.